салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон авори имрӯз ҳаст анамина мод распродажа дар бозори Корвон. Ҳама чи 20 сомон, ай 20 сомон сар мешад то 50-60 сомонӣ. На биржачаҳо духтаро 20 сомон. Вандам качако, спортив качако 20 сомонӣ. Не свитеро ҳам 50 будан, ҳозир 20 сомонӣ кардагиан. Биржа бисурай. Барои калоном ҳаст, барои кӯдакон бани свитероям 20 сомон духтаро. Дем бой хеле гарданак кшида ранги шарф борин дорад. 20 сомон размеро ҳастай. Ани курткачо духтаро 90 сомонӣ будан. Ҳозир бошад не иҷода нависаге. Жилеткои 50 сомона. Чанд та ранг дорад. Не, ҳамашам миёяд. Бо кабути хеле намасте бачаге бисёртар. Размеро ҳаста айда сола то 6-7 солара размер доранд 50 сомонӣ. Ан иҷо омадем 30 сомон жемпирчаако. Диден? Ҳамаш хушрон бори гуанжоу турки. Распродажашдаге. Не жемпирчаа димо ки хушрока 30 сомонӣ духтаро. Суроға 12-ум дарвоза тараф Тило бозор. Тараф магазин детажа ҳастай. Ҳама хай чанд бор навор када нишон додагим ҳам тарафа хулас. Курткаҳо духтаро ҳастай бо 60 сомонӣ. Не. Хеле курткаи 60 сомона кам меёбен. Духтариам бидаин расчеткор. Диден? Ино ай сифи уҷо мактабхона дандора то сифи 6-7 ҳастай. Ай 2-3 сола сар мешавад размеро. Ё ҳамо бе остине ки ҳоз будан нишон дадам ҳамо. Сери цветам дошта. Тёмно-синий, хаки цвет. 12-ум дарвоза тараф Тило бозор подвал.